ассалому алейкум дӯстони азиз, бори дигар хуш омадед ба видеои имрӯза. ҳозир мехоҳам барои шумо паплинои доинги сесангара нишон диҳам. барое ки ман вайёша нишон дода будам ҳамин сесангора дубайскиёша пешниҳоди шумо гардонидагӣ будам ва якчанд харидор ҳамхе навистанд дар WhatsApp ки аз ҳамин доингам ҳастай сесанга нест, ҳамуна мода нишон диҳем. ҳозир ман барои шумо пешниҳод мекунам марҳамат анамино сесанги задагиай бинед. диде чӣ хушрӯ ино доинган нусхаи тигри рангаш фиолетови бе рангакай чандян ино 140 сомон либосаш 3 метрш 140 сомон будай аз доингаш сесангара. ин нархи ҳозира ҳай мумкин ино бо қимат шаванд дар оянда мумкин ки сезонда ино бо қиматарак мешаванд, ҳаминошам ба назар гиред. марҳамат ози бо дигар хелша нишон метиҳем. ана ин нусхаша бинед чиқа хушрӯ омадай сесанга. инам 140 сомонӣ нархи сангои тоза як мисол ина бинед. ино нархи донашай дӯстони азиз. касе ки мисол опт мегира вай бо арзон мешаванд. ана ҳаст розви нежна розви шабинед чиқа хушрӯи нусхара доингои ғав сакаки хушрӯванд. нависта будан як духтара ки доинг чиай ма фаҳмондагӣ ҳастам дар дигар видеоҳоман боз ҳам такрор мекунам ки доинг и паплини бе шолкай шох нестаем хе мулоими хушрӯвай баъд ғавсакай. ана ин нусхашам бинед на сангшам салат визадагай худуш бирузовия бинед чиқа хушрӯвай. азиз дӯстони азиз санги дождикаш ҳаста 110 сомон донада. санги дизайнаш ҳаста дизайнаш чанден нура 160 сомон дизайншон 160 сомон. анаи дигар рангаш и рангшам хушрӯ нежне бисёр ҳам фасона сесанга дигаршам нишон ки сангошон бо ҳам хеле мувофиқ карда задагиай ба ранги ҳами материал. ана гулмайдарам медонам ки бисёртон аллакай медонед барое ки ман ира сангои чишадождикша нишон дода будам бесангша нишон дода будам. ҳозир бошад се сангаш. ина марҳамат ана дигар ранг аҷоибак хушрӯ ҳар ду ранга бинед чиқа хушрӯ. гулмайдара бисёр нағз мебинанд подписчикои мо бисёр менависанд ки гулмайда ба мо нишон диҳед. ана ми намудо гулои майда дарҷа бо ҳаст. ана ми намудош ина марҳамат и паплини евростил диде чиқа хушрӯ. инаи қафошай диде доинг иям амхе се санга санги сирхзадагиам хушрӯ метова. баъд анаи свая бинед нусхара чиқа хушрӯ омадай санги дизайнер задагиам. аз и се сангаш тамом шудаги будай. барои ҳавай ҳама санги дизайнша шумода нишон додистам. дута санг задагиай санги зард ва санги кабуд. ази бо бардову рангам ҳастай. ҳозир бардовушам барои шумо нишон метиҳам. ино 150 150 дизайнер санги майдаи дизайнерский доинг 150 дубайскиё дизайнерскиё 180 160 ё боша 150 сомон. на доинги дусанга санг бисёри хушрӯ задагиай аз наздик аҷоибай дар видео наметова блескшо хеле ваеш наметова вале аз наздик аҷоиб хушрӯвай. видео аз бозори корвон тарафи пажарка ноливои дарвоза якм риадай метавонед хитон бо биёед як маротиба бинед. касе ки мисол мехоҳа омадан
اگر دستافکا خواهید ما دستافکا داریم طریق پوچتا روان میکنیم به روسیه یا اینکه در خود تاجیکستان نویسید. همین رقمایی که در روی اکران هسته نویسید با میفهمونیم.